و نرخ بلیتش 1500 سومون در بر میگیره. والگاگراد با شهری دوشنبه جمهوری تاجیکستان. رجیستراسیون اوریجینال تیار میکنه. клавиатураро ту намедонӣ ҳарф да ки ҷои рут сиёҳ. мо аз ширкати шифофармо ба шумо якчанд доруҳои табобатиро тавсия медиҳем. Epimedium Nea Pasta барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мо шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва то охирша тамошо кунед. Ба ҳаматон як чиза хотиррасон мекунам ва узр мепурсам аз касое ки агар нафорашон ҳамин чиз. Ҳамаи призои конкурс аллакай тайёрай. Шумораи билетҳо дар конкурси ма 2000 дона мебоша ва 51 дона приз дора. Ҳозира шуда 350 донаи дига билет мондагии ай конкурс, нархаш 200 рубла дар бар мегирад. Картаи Сбербанк барои билет харидан. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша. Пултона да ҳами карта бопартоен ва ногуфта намона 10 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, рӯзи финал дар прямой эфир бо тариқи автоматӣ мо барои ваё сюрприз дорем. Касое ки бисёр билет мехарен ба 1000 рубл 7 дона билеттон метиҳем. Чектона қати номтон дар инами рақамҳои WhatsApp рӯй кунен, ҷошда билетона рӯй мекунем. Ногуфта намона 51 дона приз дора конкурси мо. Билетҳо ки тамом шудан рӯзи финала аниқ мекунем. Ахбороти нав. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи чиптаи қатора аз душанбе ба Федератсияи Россия эълон карда шуд. Масъулини роҳи оҳани Тоҷикистон хабар доданд ки нархи чиптаи қатора аз душанбе то Волгогради Федератсияи Россия 1500 сомониро дар бар мегирад. Ба гуфтаи мансабдорони ҷумҳурии Тоҷикистон, фурӯши чиптаҳо рӯзҳои наздик оғоз мешавад ва мувофиқи ҳисоби пешакӣ нархи чиптаи хатсайри душанбе Волгоград 1500 сомон пешбинӣ шудааст. Агар чипта пештар аз як моҳ харидорӣ шавад, то 200-300 сомон арзон мебошад. Мисол мегирем, агар дар моҳи август шумо барои моҳи сентябр чипта бихарен, барои роҳи оҳан аз душанбе ба Волгоград мумкин ки 1000 ё ки 1200 сомон бихарен, вале агар дастрочни бихарен 1500 сомона дар бар мегирад нархаш. Мусофиркашонӣ аз шаҳри Душанбе ба Волгоград дар як ҳафтае як маротиба мебошад. яъне ки рӯзҳои сешанбе аз Душанбе ба Волгоград сафар мекунанд ва рӯзҳои ҷумъа бошад аз Волгоград ба шаҳри Душанбеи ҷумҳурии Тоҷикистон. Аввалин рейс бо тариқи роҳи оҳан 30 август муқаррар шудагиай. Ба ҳамин хотир метавонед ки озодона билет бихарен ва ба Федератсияи Россия бо тариқи роҳи оҳан сафар кунед. Ғайр аз шаҳри Душанбе, аз Хуҷанд низ бо тариқи роҳи оҳан сафар карда мешавад ва аз шаҳри Хуҷанд ба Волгоград низ муқаррар кардагиянд, вале аз моҳи сентябр мусофиркашониш шурӯъ мешавад. тамошобинони азиз, ин буд як хушхабар баҳри шумо ва мо кӯшиш мекунем ки доимо аввалин шуда хабарҳои нав баҳри шумо пешниҳод кунем ва танҳо аз шумо дастгирӣ мехоҳем. Тамом. Як чизи дигара ба ҳаматон тавсия метиҳам. Касое ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор дорен ва мехоҳем ки соҳиби регистратсияи оригинал бишен, пас дар инами рақамҳо занг бизанен номерои дастишай, ё ки метавонен ки дар инаи рақамҳо WhatsApp-шда муроҷиат кунен, регистратсияи оригинал тайёр мекунанд. Касое ки беҳуҷҷат мегарден, шуморо метавонен муроҷиат кунен, ҳуҷҷатотона дуруст мекунанд. Орипов нависондай: салом алейкум. Агар дар коллеҷи тиббӣ академически гирифта бошӣ, як сол баъд аз як солравӣ бо давомша хони хизмат намегиранд. Агар ки ҳамун муҳлати бучидаи академически отпуск када биёӣ ва таҳсил та давом битӣ, ба хизмат даъват намекунанд. Вале агар аз муҳлаташ гузаштагӣ боша, аллакай ту донишҷӯ ба ҳисоб намерай ва аз донишгоҳ хориҷ мебошӣ ва ба хизмат даъват мешавӣ. Мирзоев нависондай: салом алейкум бародар, бачаҳое ки суд видварения кардагиай, ҳамино амнистия да меғалтанд ё ки не? Пешакӣ раҳмат. Не бародари азиз, касое ки бо тариқи ҳалномаи суд депорт ё ки видварения шудагиянд дар авф дохил намешаванд.
Қобил нависонда: салом алейкум ака, яка писаро ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. Не бародари азиз, ба хизмат даъват намешаванд, вале барои озод будан аз хизмат бояд ки дар қайди военкомати ноҳиятон бошанд. шумо соҳибов нависонда: акаҷон, ма патент дорум, ҳуҷҷатҳоям туғриянд, не ки регистратсияам тамом шудагиай, патентам тамом нашудагиай, тоқа регистратсияам тамом шудагӣ, ма граница гузарам, ҳеҷ чиз намешава. агар ки дар рейд дастгирит кунанд ва тафтиш кунанд ки ту регистратсия надорӣ, метавонанд ки тра видвареният кунанд ва боз болои иш штрафат мекунанд. Субҳонҷон нависонда: салом ака, ма 14 ноябр 18 мешам. Мада даъватнома омад. Аблава мебара пешакӣ раҳмат ҷавоб те ака. Интизорум. Яъне ки дар призуфи тирамоҳӣ ту ба синни соле мерасе ки ба хизмат даъват мешавед. Бале бародар. Сайфиддин нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, айни ҳол дар мошини сабукрав ба Москва сафар карда метавонем? Бале бародари азиз, ҳамаи маҳдудиятҳо бардошта шудагиянд ва рафту омад барқарор шудагияд ба мисли пештара. Саидов нависонда: ака, ҳами савола ду бор ши ҷавоб наметӣ. Дар бораи загранпаспорт маълумот диҳед. Чанд сола кӯдак загран мегирад барои Россия омадан ва билет чанд сола бояд гирад? Раҳмат. кӯдак ход як моҳарам боша, барои вай загранпаспорт мегирӣ. Загранпаспорт гирифтан вобаста аз синни сол нест. дар ҳама синни сол бояд загранпаспорт дошта бошед ва билет гирифтана дар назар дошта бошӣ, то 3 солара ройгон мебоша. баъди 3 сола баъзе ширкатҳое ҳаст ки 50% мегиранд, баъзе ширкатҳое ҳаст ки 100% мегиранд. иш вобаста аз ширкатҳо мебоша. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон.